таҳаввулоти охирини рӯзро дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. душанбе 16 ноябри 2020 сол аст имрӯз. вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ хабар медиҳад, ки чиптаҳои парвозҳои чартерӣ аз русия ба тоҷикистон ба фурӯш бароварда шудаанд. онҳоро аз нуқтаҳои савдои чакана ки ширкатҳои ҳавопаймоии тоҷикистон дар шаҳрҳои гуногуни русия ба таври расмӣ ташкил кардаанд харидорӣ кардан мумкин аст. ҳамзамон зарурати оғози барвақтии системаи фурӯши чиптаҳои онлайнӣ қайд мегардад. бо сабаби набудани зарурат ба тартиб додани рӯйхати гурӯҳҳои осебпазири шаҳрвандони тоҷикистон барои шомил шудан ба парвозҳои содиротӣ, кори комиссияҳои махсуси назди сафорати тоҷикистон дар Москва ва консулгариҳои генералии кишвар дар Русия боздошта мешавад. илова карда мешавад дар хабари вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ. қарори интиқоли чиптаҳо ва фурӯши озод дар ситуди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани корҳои зидди эпидемикӣ оид ба пешгирии паҳншавии сирояти коронавируси навъи COVID-19 қабул карда шудааст. инчунин бо мақсади пешгирии ҳолатҳои қаллобӣ аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки аз нуқтаҳои расмии фурӯш чипта харанд ва аз хидмати шахсони бегуна истифода набаранд. арзиши чиптаи яктарафа барои парвозҳои содиротӣ аз Русия ба Тоҷикистон дар айни замон 395 евроро дар бар мегирад. дар ҳоли ҳозир ҳаракати мунтазами ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Русия ҳанӯз барқарор нашудааст. ҳафтаи гузашта мақомоти ду кишвар дурнамои эҳёи парвозҳоро баррасӣ карданд. дар як мулоқоти видеоии директори агентии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон Икром Собхонзода ва раҳбари агентии федералии нақлиёти ҳавоии Русия Александр Нерадко ташкили парвози содиротӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии Русия ва Тоҷикистон ва ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи қобилияти ҳавопаймоҳо баррасӣ карда шуданд. таҳаввулоти ин соатҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. мегузарем ба мавзӯи дигар ва хабарҳоро аз Москва мустақиман идома медиҳем. ҳунармандони театри давлатии драмавии Душанбе ба номи Маяковский дар Русия намоишномаҳои театрии худро дар саҳна пешкаши тамошобинон гардониданд. дар рӯзҳои истироҳатии гузаштаи 14-15 ноябр дар саҳнаи театри Академияи драмавии Русӣ ба номи Константинови шаҳри бостонии Йошкар-Олаи Русия ду намоиши театри давлатии драмавии Душанбе ба номи Маяковский ба тамошобинон пешкаш карда шуд. рӯзи шанбе тамошобинони пойтахти ҷумҳурӣ Мария Эли Русия фоҷиаро аз рӯи пьеси Шекспир Ҳамлет ва рӯзи якшанбе масакаи Молер Тартюро тамошо карданд. хабар медиҳад оҷонсии Ховар. пештар спектаклҳои театри Маяковский Душанбе дар саҳнаи театри вилоятии ордени байрақи сурхи меҳнатдори ба номи Киров намоиш дода мешуданд. сафари ҳеҷодии театри Тоҷикистон ба шаҳрҳои Русия дар доираи барномаи сафарҳои бузурги эҷодӣ сурат гирифт. тавре қаблан иттилоъ дода шуд, имрӯз дар театри Эт-Сераи Москав фестивали дуюми театрҳои хориҷии русӣ ифтитоҳ меёбад. ба барномаи фестивал намоиши театри давлатии драмавии Русӣ Душанбе ба номи Маяковский Ҳамлет низ шомил шудааст. коргардони ба саҳна гузорандаи он ҳунарманди халқии Тоҷикистон дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Родаки Баҳодур Миралибеков мебошад, омадааст дар хабар. идомаи хабарҳо ва аз Русия ба Қирғизистон меравем. дар Қирғизистон интиқоли ғайриқонунии сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ, ки як шаҳрванди Тоҷикистон мехост ба қаламрави Тоҷикистон ворид кунад, боздошт шуд. менависанд Кнюс бо истинод ба хадамоти давлатии марзии Қирғизистон. хабар дода мешавад, ки рӯзи 15 ноябр маъмурони низомии марзии Лейлак дар вилояти Будканд дар як нақлиёти воркаши тамғаи камазро тафтиш намуданд, ки онро шаҳрванди 39 солаи Тоҷикистон идора мекард. гуфта мешавад, ки нақлиёти воркаш аз гузаргоҳи расмии марзии Қирғизистон убур карда ба сӯи Тоҷикистон равона буд. кормандони марзбонӣ нақлиётро боз доштанд ва аз тафтиш гузарониданд, ки ҳангоми аз назаргузаронӣ маълум гардид, ки дар нақлиёти мазкур 8 тонна сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ ҷойгир карда шудааст.
ронанда барои сӯзишворӣ ва равғанҳои молидани ҳеҷ гуна иҷозатнома ва ё ҳуҷҷатҳои расмӣ ба сарҳадбонон пешниҳод карда натавонистааст. илова бар ин дар хабар дарҷ мекардад ки дар нақлиёти мазкур рақамҳои қалбакии мошинҳои қирғизистон истифода шудааст. ҳоло ҳамаи ҳуҷҷатҳои дахлдор ва худи ронандаи боздоштшуда барои тафтишоти минбаъдаи қоҷоқ ба мақомоти салоҳиятдори давлатӣ интиқол дода шудааст. шумо барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро бо муҳимтарин тафсили хабарҳои имрӯза мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ба русия бармегардем ва идома медиҳем. ҳукумати русия метавонад вуруди муҳоҷиронро ба сохтмонҳои русия иҷозат диҳад. дар ин бора муовини раиси ҳукумати русия Марат Хуснуллин дар як нишаст ки ба вазъи кунунии соҳаи сохтмону манзил дар русия бахшида шуда буд ба рӯзноманигорон хабар дод. ба гуфтаи муовини раиси ҳукумати русия, ҳоло яке аз мушкилоти калидӣ дар сохтмонҳо норасоии нерӯи корӣ аст. дар русия муҳоҷирон зиёд кор мекунанд ва вақте ки маҳдудиятҳо ҷорӣ шуданд, баъзеи онҳо ба хонаҳои худ рафтанд, вале баргашта натавонистанд. аз ин рӯ мушкили норасоии захираҳои меҳнатӣ воқеан таносуби густарда пайдо мекунад, гуфтааст Марат Хуснуллин. вай афзудааст ки бисёриҳо бо дархости кушодани марзҳо барои муҳоҷирон ба ҳукумат муроҷиат мекунанд, аммо то ба эътидол омадани вазъи коронавирус ҳеҷ хатаре вуҷуд надорад. ҳукумат имконоти ҷустуҷӯи вуруди муҳоҷиронро дар ҳадди ақал баррасӣ дорад. ҳама таҳлилҳо ва дархостҳои корфармоён бо тасдиқи вазорати сохтмон ба ҳукумат оварда шудаанд ва дар рӯзҳои наздик ҳайати ҳукумат ба хулосаи ниҳоӣ хоҳанд омад, илова доштааст муовини раиси ҳукумати федератсияи русия Марат Хуснуллин. таъкид гардидааст ки сарфи назар аз вазъи паҳншавии коронавирус ба шарофати дастгирии давлат лоиҳаҳои сохтмон меафзояд ва қувваи корӣ аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ хосатан аз кишварҳои осиёи миёна намерасанд ва ин хеле эҳсос мешавад. дар охир ба вазъи гирифторӣ ба коронавирус дар русия назар мекунем. афзоиши ҳамрӯзаи ҳолатҳои нави сироят ба коронавирус дар федератсияи русия ба чашм мерасад. табқи маълумотҳо дар як шабона рӯз гузашта 22778 ҳолат дар 85 минтақа ба қайд гирифта шудааст. дар ин бора ситоди федералии фаврии зидди коронавируси русия маълумот ироа мекунад. рӯзи сеюм аст ки пай дар пай шумораи гирифторони коронавирус дар федератсияи русия аз марзи 22000 мегузарад. охирон маротиба сатҳи 20000 гирифторӣ дар як шабона рӯз рӯзи 6 ноябри соли ҷорӣ ва 21000 дар рӯзи 9 ноябр ба қайд гирифта шудааст. сатҳи баландтарини паҳншавии ин марезӣ то ҳол дар Москав мушоҳида мешавад. рӯзи чорум аст ки шумораи сироятҳои гузоришшуда аз 6000 зиёд аст. дар давоми рӯзи гузашта дар пойтахти русия 6360 ҳолати нави COVID-19 муайян карда шуд. ҳамчунон 72 бемор фавтида ва 4244 нафар пас аз шифоёбӣ аз беморхонаҳо ҷавоб дода шуданд. дар умум дар русия тибқи маълумоти ситод дар як рӯз 303 нафар бемор фавтида, 13864 нафар бо беҳтар дидани вазъашон аз беморхонаҳо мураххас шуданд. дар федератсияи русия тибқи усули шумориши умумӣ дар 85 минтақа 1,948603 ҳолати сирояти коронавирус аз оғози пандемия ба қайд гирифта шудааст. шумораи умумии фавто бошанд дар тамоми ин давра 33489 нафар беморро дар бар гирифта, 453849 нафар пас аз барқуроршавӣ аз муассисаҳои тиббӣ ҷавоб дода шуданд. 461265 бемори дигар бошад дар айни замон табобатро идома дода истодаанд. тафсили муҳимтарин хабарҳои имрӯзаи тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед ва шумо истироҳати бо фароғат.